филми ҷомӣ ва навоӣ дар жанри драмаи таърихӣ таҳия шуда давомнокияш то 120 дақиқа хоҳад буд. ба наворгирии ин филм дар маконҳои гуногуни таърихии ӯзбекистону тоҷикистон манзараҳои ҷолиб ва шаҳракҳои декоративӣ ки бо иштироки мутахассисони филм сохта мешаванд, толорҳои филмбардорӣ, павилёнҳои тоҷикфилм ва ӯзбекфилм ва як қатор иншооти дигар сурат мегирад. Табиист ки мушкилии асосӣ дар таҳияи ин лентаи таърихӣ инъикоси муҳит ва фазои чанд аср пештар хоҳад буд. аз ин рӯ синамогарони тоҷикистону ӯзбекистон дар пешниҳоди филми ҳунарии таърихӣ ҷомӣ ва навоӣ аз ҷадидтарин технологияи соҳавӣ истифода мебаранд то ҳодисаҳои таърихиро бо тамоми нозукиҳояш нишон диҳанд. мувофиқи пешнависии филмнома, филм ҳамин гуна хоҳад буд. ҳамон тавре филмнависи ҷумҳурии ӯзбекистон Рустам Ҷабборов мегӯяд, муҳимтарин қисмати филм ин пешниҳоди сценарий аст ки аллакай тарҳи он аз ҷониби филмофарони ду кишвар пешниҳод шуд. Как говорил один из знаменитых кинорежиссеров мира Хичкок, что фильм состоит из 3 частей: сценарий, сценарий, сценарий. Все зависит от сценария. Поэтому мы сначала должны сделать киносценарий. Этот кинопроект будет один из самых лучших фильмов кинематографа двух народов. И мы стараемся, чтобы этот фильм был очень хороший, очень, как можно сказать, мы трудимся за это, стараемся за это. дар маросими муаррифии пешнависи филмнома муовини якуми вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон Обид Назариён, мушовирони илмӣ ва таҳиягарони филм аз ду кишвар иштирок намуданд. тавре зикр шуд, ғояи асосии филми таърихию ҳунарии ҷомӣ ва навоӣ пеш аз ҳама бозгӯии муҳаббату самимияти ду миллати бузург дар мисоли ду чеҳраи адабию ирфонӣ Мавлоно Абдурраҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ ва таҷассумгари ташаккул ва таҳаввули дӯстию бародари ду миллати ҳамсоя дар масири таърих мебошад. Мы охватываем период с 1457 по 1492 год, то есть тогда были, так сказать, внутренние конфликты в стране тимуридов. Все-таки это речь идет у нас о эпохе тимуридов, об эпохе царствования представителей династии тимуридов на территории Хорасана и Мавераннахра. И в частности события разворачиваются, события фильма именно на этой территории. И мы именно на протяжении этого фильма будем акцентировать свое внимание на эти события и тем самым покажем роль этих великих деятелей и роль их дружбы, которая поспособствовала вот этому миру и процветанию в государстве, что и на наш взгляд очень важно и на сегодняшний день для наших стран, чтобы мы держались вместе, бок о бок, рука об руку для всего вот этого вот благого дела. зиндагӣ ва иҷодиёти ду шоири забардасти тоҷику ӯзбек Абдурраҳмони Ҷомӣ ва Алишери Навоӣ баҳри беканор аст. аз ин рӯ таҳиягарон кӯшиш доранд ки беҳтарин ва ҷолибтарин лаҳзаҳои зиндагии онҳоро инъикос кунанд. филми ҳунарии таърихии Ҷомӣ ва Навоӣ 50 соли охири ҳаёти ду шоири забардасти тоҷику ӯзбекро дар бар мегирад. бояд гуфт ки ин филм ҷиҳати амалисозии пешниҳоди президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва дастгирию ҷонибдории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба таҳия ва наворбардории филми ҳунарии таърихӣ Ҷомӣ ва Навоӣ омода карда мешавад. аз он ки таваҷҷӯҳи сокинони ду кишвари дӯст ба ин филм хеле зиёд аст, таҳиягарон мегӯянд ки он бисёр тамошобобу диданӣ омода хоҳад шуд. кашмакашу дасисаҳои дарборӣ бо ташаббусу таслими ҳарду мутафаккирони бузург боиси пешрафт ва амалӣ кардани корҳои бузург мегардад.